ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони олиқадр. Бисёр саволҳо шуд, ки барои чӣ маош кам, чӣ хеле ки мо дар наворҳои гузашта, дар ҳафтаҳои гузашта дар бораи маош дар Великобритания, дар фермаи Клубник видео карда будем. Бисёриҳо норозӣ карданд, ки маош кам, боз навор кунед. Мана марҳамат дӯстон, бинед ин номгӯи ферма Tasker Parker Sheep. Инҷа шахсе ки бисёр ҷамъ мекунад, аз норма зиёд ҷамъ мекунад, яъне объём мегӯяд, бисёр ҷамъ мекунад, дар ҳамин ҷо 0,00 мебурад. Одаме кам ҷамъ мекунад, дар ҳамин сифр мебурад. Мисол шумо 10 яшиқ кам ҷамъ кунед, дар ин ҷо 10 яшиқ кам мебурад, ё сифраш мебурад. Нигоҳ кунед, ки дар 5 рӯз 412 фунт кор шуд ҳамин ҳафта. Дар ин ҳафта 5 рӯз кор буд, аз сабабе ки зодрӯзи подшоҳ Елизаветаи ду буд. Барои имрӯз 1 рӯз оддих додамора 5 рӯз кор кардем дар як ҳафта. Не ки дигар рӯзо 6 рӯзӣ кор мекардем дигар ҳафта. Нигоҳ кунед, дар ин ҷо килограмм яшиқ чӣ қичиндагием ин нархош. Анака нигоҳ кунед, ки инҷанд аз 412 фунт инҷа мефурод 29 фунту 50 копеек барои страховка мегирад. 35 фунт 3480 барои налог мегирад. Ин ҳатман бармегардад, чӣ хеле ки ман дар видеоҳои гузашта гуфта будам. Ана бинед дӯстон, инҷа 348 фунту 44 копеек боқӣ монд. Аз 348 фунту 44 копеек дар ин ҷо 61 фунт, яъне 60 фунту 90 копеек барои ҷои хоб мегирад. дар ин ҷо мемонад тоза дар карти шумо мегузарад 287 фунт. Аллакай дар ин ҳафта гирифтем. Мана дӯстон, агар саволҳо бошад оиди маош, оиди зарплата, марҳамат саволҳо бошанд, савол диҳед, мо ҳаракат мекунем, ки ҷавоб диҳем ё ин ки видеои нав кунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.